салом алейкум дӯстони азиз, хуш омадед ба барномаи мо. Конкурси имрӯзаи мо дар бораи марди сахӣ аст. Нафаре ки аз 3 то 5 ё зиёда оиларо дар шаҳри Екатеринбург таъмини хӯрок мекунад. Нафаре ки ин корро мекунад соҳиби Қуръон мегардад. Марҳамат дӯстони азиз, агар шумо хоҳед ки дар конкурс иштирок кунед, пас ба номерҳои мо метавонед, номерҳое ки шумо ба ҳар як хонае ки эҳтиёҷ дорад продукта мебаред, яъне хӯрока мебаред, наварбардорӣ мекунед. Барои мо танҳо наварбардорӣ кардани хӯрокаи шумо, на ин ки хонадор, хонае ки шумо наварбардорӣ мекунед. Нафароне ки наварбардорӣ мекунам ва ба WhatsApp вайбери мо мепарҷанд, иншоалло ки соҳиби Қуръони Карим мегардад. Аз тарафи бародарони хайрхоҳи мо дар шаҳри Екатеринбург, аз тарафи масҷидҳои шаҳри Екатеринбург барои мо 10 Қуръон иншоалло ки мебиёранд, ки мо тавонем ба шумо тӯҳфа намоем. Нафароне ки гуфтам, боз такрор мекунам, аз 3 то 5 ё зиёда оилаҳое ки нуждатса доранд, камбудӣ доранд ва ба озуқаворӣ, хӯрокаворӣ шумо онҳоро таъмин мекунед ва ҳар он чизе ки шумо харидорӣ менамоед ба он кас наварбардор мекунед, ба мо мефиристонед. Барои мо шарт ва залол несте ки одамро рӯашро гиред. Танҳо ҳамун озуқавории худе ки шумо ба ҳар як хонае ки шумо мебаред, бояд ҳамун хонаро ва озуқавории хӯрокаи шуморо ки чӣ қадар хӯрока ба кадом оила бурдаед, мо иншоалло ки наварҳоро ҷамъ меорем ва мебинем худо хоҳад кадоме ки зиёдтар, хубтар ба мардуми ғариб ки эҳтиёҷ ба хӯрока доранд шумо кӯмак карден. Дар моҳи шарифи рамазон шуморо табрик мекунам ва соҳиби як Қуръони Карим мешавед. Ҳамагӣ 10 китоб дорем. Шумо метавонед ҳаракат кунед, кӯшиш кунед ки дар моҳи шарифи рамазон Қуръоне ки аз худи Макка ва Мадина омадааст соҳиб гардем. худо нигаҳбонатон бошад.